салом алейкум. Имрӯз дар канали ман меҳмони ман хоҳари калониам Дилроз аст. Вай мехоҳад ки ба шумо мӯъҷизае ки Исои Масеҳ дар ҳаёти вай кардааст нақл кунад. Марҳамат. раҳмат. Ассалом тамошобинҳои азиз, ман бисёр хурсандам ки ҳамаи шумоҳо ки ҳозир суҳбат карда метавонам ва дар бораи ҳаёти ман ки чӣ хел мӯъҷизаҳо шудагӣ ақалли якташа гуфта гузашта метавонам. Албатта агар саволотон бошад нависетон ва агар боз ягон дархост ё ягон пешниҳодҳотон бошад бонависетон. Ман қариб ки аллакай 27 сол боз имондор ҳастам ва ман пайрави Исои Масеҳ ҳастам. Бисёр мӯъҷизаҳо ҳаёта манда шудагӣ. Аммо аз ҳама калонтарин мӯъҷизае ки ҳаёти мананда шуд ва дили мана ҳамин хел сахт таъсир кард, ин мӯъҷизае ки хеши ман вай аз мурдаҳо зинда шуд. Барои ман ин як чизи аҷоиб буд ва барои ман ин чизи хурсандӣ буд ки худои ман ва ин корро карда метавонад. Ин 2004 сол буд ва дар ҳамон вақт албатта мушкилиҳо буд. Ҳам оилаи монда, ҳам хештаборонда ва холаи ман духтараш буд, номаш Нилуфар, вай бояд таваллуд кунад, аммо таваллуди вай бисёр мушкил мешуд ҳар дафъа. Вай дуюм кӯдакашро бояд таваллуд кунад ва вай аз Ашт ба Хуҷанд омад то ин ки таваллуд кунад. Вақте ки вай роддом ба хор рафтагӣ буд, духтуро гуфтанд бояд кесарева мекунанд ва бачаша оператсия карда гирифтанашон дар кор буд. Ва вақте ки оператсия карданд, буриданд, кӯдак нағз таваллуд шуд, худо ба шукр. Аммо худи ҳолати духтари холам бисёр бад шуд. Вай хунравӣ дошт, хунаш наистод. Чӣ қадар мо ҳаракат кардем ки хундем, аз хешо ҳама хун додам барои вай. Ҳамон вақтҳо ман бо дугонаҳои худам ки мо дар мактаби библиявӣ мехондем, дар хонаи мо зиндагӣ мекард вай духтаро дар хона будам. Ва бародари ҳамон Нилуфар омад, Давида омад ва гуфт: хола ва модари ман, шумо метавонед либоси отмии худатонро гиред ва мо ба Ашт равем, чунки Нилуфар намешавад, вай мурда истодааст, хуни вай намеистад. Ва ҳамин лаҳза дили ман бисёр дард кард. Вай ҷавон, вай кӯдак дорад ва боз дуюм кӯдакаш таваллуд шуд. Ҳамон вақт мо се хоҳарон дуо кардани сар кардем. Мо бисёр дуои баланд кардем. Мо пурсидем: худованди мо, Исои Масеҳ, ту одамҳоро зинда кардагӣ, ту метавонӣ зинда кунӣ. Вақте ки дуои мо баланд шуд, ҳамон вақт модарам бо холабачаи ман акоям рафтанд. Вақте ки онҳо роддом даромаданд ва дар даромади роддом духтуро баромад, гуфт ки мо намедонем чӣ шуд, чӣ рӯй дод, аммо шумо одамое ки худо гуфтагӣ будетон. Ва ҳозир вай аллакай хунаш истод ва вай ҳозир зиндагӣ давом дорад. Ва сари вай ҳозир калон шуд, вай ҳозир зинда аст, худо ба шукр. Ва рӯзе буд ки ман бо вай суҳбат кардам ва ман гуфтам: худои ман, туя аз мурдаҳо зинда кард ҳамон вақт. ҳозир вай нақл карда додагӣ буд дар бораи ҳаёти худаш ва ҳозир вай имондор аст ва ман бисёр худо ба шукр мекунам ки вай ҳоло ҳам зинда аст. Ин мӯъҷизаи калон буд ҳаёти мананда. Раҳмати калон ва тамошобинони азиз, худованди мо Исои Масеҳ бисёр мӯъҷизаҳои зиёд мекунад. хеле ки хоҳарам гуфт, агар савол пайдо мешад ё чизи гуфтанӣ ҳастед, метавонед дар комментарие нависед ва мо боз дар барномаҳои дигар дар бораи мӯъҷизаҳои зиёди Исои Масеҳ нақл мекунем. барои ҳамин бо мо истед.